Дар саҳна Меҳрангез ва Донжуан. Рафтем, бой! О, инак меха, меха Донжуанро ба замин. О, паличо қапид. Як, ду, се. О, бурид меха. Унвони қаҳрамонӣ ба Меҳрангез дода шуд. Раҳим Продакшн. Бениҳоят боғи дилфаро, дилкушо. Боғ ба ман писанд омад. Ростига, ман дар ин хел ҷо бори аввал. Азизам, ҳамин шайтон мара гуфтеста, ки Шайтон чӣ мега? Мега, ки ҳамин даст ма дар китфи шумо монуме. Мумкин охи, а? Ҷон, шайтон, ҳамин шайтон бо медони чӣ гуфтеста? Шайтон ҳалалам дора, ки то шайтон да, шайтон ака, шайтон ҳалалам дора, ки ҳам параи рӯи шумо як бор муча кунуме. Азизам, шайтон бо медони дар дилам чӣ андохтеста, чӣ мега, бугӯ. Биё, ман ҳамиҷа барам, ки ҳози ҳамиё ягон кори дига мекунану бори ман мекунам.